салому дуруди бепоён ба мардуми сарбаланди тоҷикистони азизум. Зиндаву сарбуланд бошед. Оиди кепка. Агарам кепкара ҳазрати муфтӣ Саид Мукаррам бимона, шумо хайр бигӯед ки муфтӣ кепка монда. Агар ҳоҷи Мирзо Ака бимона, шумо бигӯед ки хайр олими дин монда. Агар думло Абдураҳим Қазоқхонӣ бимона, бигӯед ки як воизи дин монда. Агар мавлаи Бохтарӣ бимона, бигӯед шумо ки думло дар тамоми ҷунозаҳо ҳастед, дар тамоми ҷоҳо ҳастед, насиҳат мекунӣ, кепка мондӣ. Шумо тавона маълумот кунед. Ман ки пур аз сои мусалмони оддӣ ҳастам. Алҳамдулиллоҳ, имонам аз баъзе ҳам камтар менависам, мустаҳкамтар иншааллоҳ. Оиди кепка ман суханон мекунам ки кепкара проектша тоҷико кашидагиян факту ҳуҷҷатро